ҷодаҳои Душанбе дигар мисли ҳарвақта серодам нест. Дар маркази савдои Садбар, ки ҳамеша пурталотун буд, ҳоло танҳо садои фарёди ронандаҳои таксӣ, ки соатҳо мунтазири муштарӣ ҳастанд, ба гӯш мерасад. ҳамин рӯзои карантина ақаллан ҳама мона тамона кор кунем охир. Инҷа мардум ҳама 5-6 кӯдакӣ дорад, зиндагӣ доранд охир. ба бозии лото спорт фурсати бур ғанимат. ҳикматулло муҳаммадиев, корманди лото спорт, аз субҳ то шом сари кор ҳаст. дилбастагӣ ба кор ва одати ҳамеша миёни мардум будан пои ӯро берун мекашад. ҳарчанд мақомот дар Душанбе ва дигар минтақаҳо таъкид мекунанд, ки афроди калонсол дар хона бимонанд. ман худоро шукр зиндагӣ бад нест. фарзандо кор мекунанд, худам пенсионер. ҳамин хонада зиқ мешавам. вазъи кӯроноӣ дар шаҳр талабот ба кори нодирро зиёд кардааст. ӯ ба 50 сомонӣ испанд мехарад ва онро дар як рӯз дуд мекунад. рӯзгорашро аз ин ҳисоб пеш мебарад. пештар вай буд, мардум хай намекарданд дуд, мисол аҳамият намедоданд. паёнҳози хай яке ки вай шидагиам файруд мекунанд, мисол меган биен дуд кунен мегӯяд. ягона мушкил дар кори ӯ ин аст, ки наметавонад ниқоб пӯшад, вале бовар дорад, ки дуди испанд ӯ ва дигаронро эмин нигоҳ медорад.